духтаре ҳангоми бо телефон машғул буданаш аз хиёбоне гузар мекард. ногаҳон мошине бо суръати баланд ба ӯ наздик шуд. номзадаш бо тамоми қувва ӯро ба як тараф партофт, аммо худаш зери мошин монд. дар беморхона духтур ба модар ва номзадаш гуфт: писари шумо дигар ҳеҷ гоҳ роҳ гашта наметавонад. гӯё дунё ба сарашон фурӯ рехт. баъд аз чанд рӯз номзадаш ба беморхона омад, ангуштарашро бароварда болои кат гузошт ва гуфт: бубахш, ман наметавонам бо як инсони маъюб издивоҷ кунам. ва бераҳмона рафт. фақат модар буд ки шабу рӯз писарашро нигоҳубин мекард. як рӯз модар дар лаби ҳавз пояш лағжиду ба об афтод ва бо тарс фарёд зад: писарам, ёрӣ деҳ, ғарқ шуда истодаам. писар гирьякунон гуфт: модар, ман роҳ гашта наметавонам. модар дасту по мезад ва бо қувваи охиринаш фарёд зад: писарам, ту солимӣ, фақат занҷири тарс поятро печидааст. бархез писарам ва маро наҷот деҳ. он лаҳза гӯё чизе дар даруни писар шикаст. писар баъд аз солҳо бори аввал ба по хест, давид ва модарашро аз об берун овард. як сол пас ҷавон бо мошини гаронбаҳо назди тарабхонае истод. номзади собиқаш ки ҳоло пешхизмат шуда буд, тасодуфан ӯро дид, давида омад ва бо табассум гуфт: азизам, ман медонистам ки як рӯз ту сиҳат мешавӣ. ин қадар сол туро интизор будам, вале ту ҳеҷ гоҳ аз ман хабаре нагирифтӣ. ё издивоҷ кунем. мард оромона табассум кард ва гуфт: бубахшед, шумо? ва бидуни он ки ҷавобро интизор шавад, рафт. нигоҳ кун дӯстам, ишқ яъне касе ки дар хушӣ ва дар сахтиҳо канорат бимонад, на он касе ки вақте меафтӣ туро танҳо гузорад. агар писанд омада бошад, лайк монед ва назаратонро бароямон нависед.